ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Dom TJ. айни замон дар Зарафшон қарор дорем. дар ин ҷо худи Зарафшон ман ҳамин хел поён мефурам сафоратхонаи Ӯзбекистон ва сафоратхонаи Амрико зарнисор мешавад ва ин хел боло равем агар испечак мешавад. ва аз ин тараф шоҳроҳи Душанбе Ҳисор. хонаи фурӯшии имрӯзаамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст. кӯчаи Зафар, якум кӯча небу, якум гардиш небу, дуюм гардиш ман ҳамин хел мегӯрем. дар ман ҳамон ҷо хонаи фурӯши дӯстони азиз наздик аст ба раи калон. бисёр бад гап мезанем. рафт. аз ин тараф мо омадем дӯстони азиз ва худи ҳавлии фурӯшӣ ворид мешавем. марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ иборат аз 11 сотиқ замин мебошад. 4 дар хона дорад дӯстони азиз. замини ҳавлӣ бениҳоят калон мебошад. ҳама дарахтояш мевадиҳанда ҳаст дӯстони азиз. дар кӯчаи Зафар ноҳияи синои шаҳри Душанбеда дохил аст. марҳамат намояд худи Зарафшон, Зарнисор ҳама чизҳои даркунӣ дар наздикии хона қарор дорад дӯстони азиз. манам хел поёнтарак мефурем, аллакай раҳи калон мешаваду дар ин тараф хел поён тараф меравем сафоратхонаи Ӯзбекистон, сафоратхонаи Амрико ва поёневу болотараққатӣ равем, аллакай Зарафшон испечак мешаваду роҳ ба сӯи 112 микрорайон. ман ҳамин гуна минтақаи хуб мебошад дӯстони азиз, дар даруни шаҳр дохил аст. кӯчаи Зафар бо барқ ва об таъмин аст. ҳуҷҷатошам ҳамаш ҳаст. навормона ҳатман то охира тамошо кунед. баъд аз сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем, мара машҳур мекунем. дар ин ҷо медорем 2 ҳуҷраи истиқоматӣ мешавад дӯстони азиз. омада аз пешӣ мебинед таъмир доранд. дар ин ҷо 3-юм ҳуҷра, кладовка, 4-ум ҳуҷра, ошхона, ҳаммом ва ман ҳамин ҳоҷатхона мебошад дӯстони азиз. аз 3-юм ҳуҷра шурӯъ мекунем. сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ ҳуҷраи хоб мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо кладовка. дар ин ҷо бошад 4-ум ҳуҷраи истиқоматӣ. ҳавлӣ дар умум иборат аз 11 сотиқ замин ва 4 дар хона мебошад дӯстони азиз. дар ин ҷо ошхона. дар ин ҷо бошад ҳамон дӯстони азиз. ин ҳоҷатхона ва дар он ҷо боз ҳезумхонаам ҳаст дӯстони азиз. ман ҳамин гуна ҳавлӣ бо барқ ва об таъмин аст. хотир расон мекунем дӯстони азиз. дар ин минтақа дар Зарафшон нархи 1 сотиқ замин қиматтар мебошад назар ба дигар минтақаҳои шаҳр. барои ҳамин нархи худи ҳавлӣ 11 сотиқ замин 4 дар хона 1 миллиону 546 ҳазор сомонӣ, 145 ҳазор доллар. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳои расия ватсап доранд. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навормон ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақамҳои 927 14 55 15 танҳо дар ватсап ё ин ки имо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.